Ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. Барномаи иттилооти ахбори ҳафта пешкаши шумо. ҳодисаҳо воқеаҳое ки ҳафтаи сипарӣ шуда ба вуқӯъ омаданд манзури шумо медорем. дар студия бо шумо Карим Юлдошев. Сараввал бо сархати хабарҳои ҳафтаина шинос шавед. дар вилояти Суғд сӯхторҳои зиёд ба амал омадааст. ҳафтаи охир осеби 7 нафар аз захми дандони сагу гурба дар шаҳри Хуҷанд. таъсиси маркази рушди журналистикаи шаҳрвандӣ дар шаҳри Хуҷанд. ҳамкории сокинон бо милитсия дар шаҳри Хуҷанд. 12 голи Бавария дар ҷоми Олмон. мутаваҷҷеҳ бошед ба шарҳи хабарҳо. $1 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 11 сомонию 32 дирам. €1 баробар ба 13 сомонию 30 дирам. 10 рубли русӣ бошад баробар ба 1 сомонию 53 дирам аст. бинандагони азиз, айни ҳол шуморо бо нархҳои миёнаи якчанд маҳсулотҳои ниёзи аввал дар мағозаҳо ошно месозем. нархи 1 килограмм гӯшт аз 65 то 75 сомонӣ, 1 килограмм сабзӣ аз 3 то 4 сомонӣ, 1 килограмм картошка аз 3 то 4 сомонӣ, 1 килограмм пиёз 2 сомон 2 сомонию 50 дирам, 1 литр равған аз 25 то 27 сомонӣ, 1 дона тухм 1 сомонӣ, 1 килограмм биринҷ аз 11 то 13 сомонӣ. баъди нисфирӯзии санаи 16 август дар микроноҳияи 13 шаҳри Хуҷанд дар ҳуҷраи кории шӯрои собиқадорони варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ сӯхтор сар задааст. алангаи оташ дуди ғализ дар фурсати кӯтоҳ тамоми биноро фаро гирифт. сӯхтор хомӯшкунандагони хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Хуҷанд сари вақт ба ҷои ҳодиса омада оташро хомӯш карданд. бар асари ин ҳодисаи нохуш талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. ҳодисаи мазкур давоми 8 моҳи соли ҷорӣ 26-мин сӯхтор дар шаҳри Хуҷанд мебошад ки ин рақам муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 7 ҳолат зиёд мебошад. шарҳи ин мавзӯъ аз гузориши ҳамкасбони мо телевизиони Симои Мустақили Якум пешкаши шумо. инҷо микроноҳии 13 шаҳри Хуҷанд аст. баъди нисфирӯзии санаи 16 август аниқтараи соати 14:57 дар ҳуҷраи шӯрои собиқадорони варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ ки собиқ мағозаи рақами 17 буд сӯхтор сар зад. сӯхтори мазкур сари вақт аз ҷониби мутахассисони хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Хуҷанд дар ҳамҷойгӣ бо масъулини раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд сари вақт иҳота карда шуд. дар ин ҳодисаи нохуш талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст, аммо ҳанӯз сабаби сарзадани сӯхтор аниқ нашудааст. барои таҳқиқи сабаби он корбарӣ ба анҷом расонида нашудааст. дар натиҷаи сӯхтор дар масофати 1 метри мураббаъ қисми болопӯши ҳуҷраи мазкур сӯхта зарар дид ки сабаби сӯхтор гунаҳкор сӯхтор аз тарафи таҳқиқбарандагон муайян карда мешавад. таҳлилҳои мутахассисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд нишон додааст ки давоми 7 моҳи охир дар вилоят 263 ҳолати сӯхтор ба қайд гирифта шудааст ки ин рақам дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузаштаи 2020 40 ҳолат зиёд аст. бештари сӯхтор дар манзилҳои истиқоматии сокинон ба қайд гирифта шудааст ки аз рӯи фоизнокӣ таҳлил намоем 80%-ро ташкил медиҳад. бар асари ин ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар вилоят 1 нафар ба ҳалокат расидааст. таҳлилҳо нишон медиҳад ки сӯхторҳо аслан дар шаҳри Хуҷанд, шаҳри Истаравшан, ноҳияи Деваштич, Ашт, Завҳаробод ба қайд гирифта шудааст ки дар ин сӯхторҳо ҳамагӣ як нафар шаҳрвандон вафот дидааст. муносибан ба соли гузашта 12 нафар кам мебошад.
сӯхтор дар ҳуҷраи шӯрои собиқадорони варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ 26-мин ҳодисаи нохуш дар шаҳри хуҷанд мебошад ки агар ин рақамро дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта таҳлил намоем, сӯхтор дар маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд 7 ҳолат зиёд шудааст. таҳлили мутахассисони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Суғд нишон медиҳад, ки дар шаҳри Истаравшан 34 ҳодисаи сӯхтор ба қайд гирифта шудааст, ки ин нишондоди бузургтарин дар вилоят мебошад. сабабҳои асосии сарзании сӯхторҳо ин оддитарин қоидаҳои бехатари аз сӯхтор мебошад, ки аз ҷумла риоя накардани истифодаи тазиёти гармии маишӣ, истифодаи газои зарфи гази моеъ, оташбозии бачагон, қасдан оташ задан ва нодуруст гузарондани ва пайвастшавии нохӯрии барқӣ мебошад. мутахассисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Суғд мегӯянд, ки сӯхтор асосан аз соати 16 то 12 шаб рух медиҳад ва дар ҳамин вақту соат онро нозирони бехатарӣ аз сӯхтор ба қайд мегиранд. аз ин рӯ нозирони бехатарӣ аз сокинон хоҳиш менамоянд, ки ҳангоми истифода бурдани зарфҳои гази моеъ, таҷҳизотҳои барқию маишӣ эҳтиёткор бошанд ва оддитарин қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро риоя намоянд. ҳафтаи сипаришуда якчанд сокинони шаҳри Хуҷанд бо шикояти осеб дидан аз захми дандони сагу гурба ба марказҳои осебшиносӣ муроҷиат карданд. байни муроҷиаткунандагон кӯдакони синни 3, 7, 8 ва 11 сола буда ба ҳамаи онҳо ёрии аввали тиббӣ расонида шуд. шарҳи ин мавзӯъ аз гузориши ҳамкасбони мо телевизиони Симои Мустақили Якум пешкаши шумост. давоми 2 рӯзи истироҳатии шанбе ва якшанбе 7 нафар сокинони вилоят бо шикояти захм бардоштан аз дандони сагу гурба ба нуқтаи осебшиносии шаҳри Хуҷанд муроҷиат карданд. 6 нафари онҳо сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда, як нафари дигар аз шаҳри Хуҷанд мебошад. ҳамшираи нуқтаи осебшиносӣ Зулхумор Сатторова мегӯяд, байни муроҷиаткунандагон 4 нафар кӯдакони 3, 7, 8 ва 11 сола буда, ба ҳамаи онҳо ёрии аввалии тиббӣ расонида шудааст. 3 нафари дигар калонсолон буда, ҳоло вазъи саломатии онҳо низ хуб арзёбӣ карда мешавад. мо байни 10 рӯз ба 3 то ваксина мегирад, 10 рӯз назорат мекунад сагиша. Не номаълум бошад агар як курс лечении ва 6 та ваксина гирифтанаш накун. Да агар ба ваз бино бошад агар мо беморхона мерасонем ва ҳо антирабически иммуноглобулин мекунад, фақат беморхона мекунад. Чунки ҳар як бемори баркашида ҳар як вазнаш ба ваксина мекунад. аз рӯи таҳлили духтурон давоми 6 моҳи соли ҷорӣ ба нуқтаи осебшиносии шаҳри Хуҷанд дар умум 445 нафар бо шикояти осеб дидан аз захми дандони сагу гурба муроҷиат карданд. ин шумора дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 27 ҳолат зиёд мебошад. сабаби зиёдшавии сокинони аз захми дандони сагу гурба осебдидаро духтурон ба зиёд шудани сагҳои дайду ва бесоҳиб дар ҳудуди шаҳр вобаста мекунанд. сагҳои дайду зиёд шудагӣ, саги бегона мегӯем, сагони бегона газидагӣ зиёд шудагӣ. аз сабаби ки як саг мисол 5 кас ё 6 кас то 13 каса газидагӣ барои ваҳои ёрдами аввали тиббӣ расонда моякӯбӣ таъин карда мешавад. духтурон таъкид карданд, ки ҳар як инсони аз захми дандони саг ё гурба осеб дида ҳатман бояд сӯзандории зидди бемории ҳориро гирад, зеро бемории ҳорӣ табобатнашаванда буда, пешгирии он интихоби беҳтар аст. бино ба гуфти духтурон, ба ҳар нафари аз захми дандони саг ё гурба зарар дида, ки ба нуқтаи осебшиносӣ ё дигар марказҳои тиббӣ муроҷиат мекунад, аввал сӯзандории зидди бемории ҳорӣ гузаронида мешавад. дар ин ҳолат табобат ёфтани сокинон аз ҷониби духтурон ҳаматарафа кафолат дода мешавад. фавран бояд ки муроҷиат кунанд, бояд уколашон нагиранд, барои он ки бемории ҳорӣ табобат нашаванда фақат пешгирӣ шавад. агар пешгирӣ кунем, вақте ки моякӯбӣ мегирад ҳамон одамо ва ё иммунитет пайдо мешавад. иммунитет ки пайдо шуд, дигар вай бемор ҷабр дида бемории ҳорӣ намешавад. осеб дидани сокинон аз захми дандони сагу гурба соли ҷорӣ як масъалаи муҳим буд. баъди осеб дидани 8 нафар сокинон аз захми дандони як саг, сару садоҳои зиёдро низ ба миён оварда буд. аз ҳамин сабаб ин мавзӯъ дар нишасти хабарии раёсати тандурустии вилояти Суғд низ мавриди баҳс қарор дода шуд. сардори маркази назорати давлатии сентри эпидемиологияи вилояти Суғд Тахмина Усмонова иттилоъ дода буд, ки давоми 6 моҳи соли ҷорӣ захмдоршавии сокинон аз газидани ҳайвонот 2180 ҳолат ба қайд гирифта шудааст, ки ин нишондод дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 132 ҳолат зиёд мебошад.
асосан ҳолатҳое ки ба қайд гирифта мешавад аз ҳайвоноти бемасъули дайту бисёртар ба қайд гирифта шудааст ва оиди ин масъала дар ҷанбасти 6 моҳаи аввал бо иштироки тамоми сохторҳои марбута дар заминаи маркази вилояти мо корҳои фаҳмондиҳӣ инчунин баҳри паст кардани сатҳи сироятёбӣ бурда шуд. Азбаски беморӣ асосан бемории зооантропонозӣ мебошад, умуман аз бемориҳое ки аз ҳайвонот ба одам мегузарад, барои ин мо дар ҷамъ дар умум гуфтагӣ ки як бемориро ба миён меорад корӣ. ҳолатҳои осеб дидани сокинон аз захми дандони сагу гурба бештар дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, Сиптамен, Ҷаббо, Расулов ва Исфара зиёдтар ба қайд гирифта шудааст. дар шаҳри Хуҷанд маркази рушди журналистикаи шаҳрвандӣ мавриди истифода қарор гирифт. он аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии маркази имконият баҳри рушд ташкил карда шуд. маркази мазкур барои коромӯзон ва донишҷӯён шароити мусоидро фароҳам овардааст, то дониши замонавии журналистикаи тоҷикро аз худ намоянд. шарҳи ин мавзӯъ аз гузориши ҳамкасбони мо телевизиони Симои Мустақили Якум пешкаши шумо. бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии маркази имконият баҳри рушд ва бо дастгирии сафорати амрико дар шаҳри Хуҷанд маркази рушди журналистикаи шаҳрвандӣ ба фаъолият оғоз намуд. ин марказ барои ҷавонон ва хоса хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ ва ҳам донишҷӯён имконият медиҳад ки дониши журналистии худро баланд бардошта ба омода намудани мавод ва аз худкунии дониш машғул шаванд. масъулини ташкилоти ҷамъиятӣ мегӯянд ки дар ин марказ шароити хуби корӣ фароҳам оварда шудааст. мо тасмим гирифтем ки ҳамин марказро бо дастгирии сафорати амрико дар ҷумҳурии тоҷикистон ташкил кунем. хушбахтона сафорати амрико ин иқдоми моро дастгирӣ кард ва мо ин марказро бо лавозимотҳо бо таҷҳизотҳое ки кӯмак мерасонанд барои дуруст амал намудани анамин марказ таъмин намудем ва имрӯз мо официально анамин марказ ба кори худ шурӯъ кард. чӣ хел ки ман дистоитон мо рӯзҳо тақсим кардем ки дар ҳамин рӯзҳо ҷавонон омада мавзӯъҳои худро муайян кунанд ва аз рӯи ҳамин мавзӯъҳо донишомӯзӣ кунанд. дар ин марказ баҳри васеъ намудани дониши иштироккунандагон устодони соҳибтаҷриба ва тренерон ҷалб карда мешавад, то ки онҳо аз таҷрибаи худ ба ҷавонон дарс гӯянд ва онҳоро дар роҳи омӯхтани майлонҳои нави журналистӣ ҷалб кунанд. вақте ки ҷавонон инҷо омадани оғоз мекунанд, тренерро, журналистҳои варзида, ҳамкорон, шерикҳои худро даъват кунем ки дар ҳамин ҷо омада камтар бошидан семинарҳою тренингҳо гузаронанд, барои он ки ҷавонон малакаи худро баланд кунанд ва як дониш гирифтанашон дар кор. мо мехоҳем ки самаранок вақташонро ҷавонон ҳамин ҷо сарф кунанд. ин марказ дар асоси лоиҳаи рушди журналистикаи шаҳрвандии занон тавассути баланд бардоштани иқтидори гурӯҳҳои ташаббускори занон дар минтақаҳои вилояти суғд ташкил карда шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, дар ин ҷо барои ташрифкунандагон дастурамалҳои махсус, интернети ройгон ва шароити хуби корӣ бо истифода аз таҷҳизотҳои муосир фароҳам оварда шудааст. дар ин марказ дар як вақт то 10 нафар метавонанд ташриф биёранд ва тренерон барои онҳо доир ба мавзӯъҳои гуногун машғулият гузаронанд. мизи мудаввари навбатӣ бо шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таълиму тартиботи ҷамъиятӣ назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баргузор гардид. дар мизи мудаввар ҳисоботи 6 моҳа пешниҳод намуданд. шарҳи ин мавзӯъ аз гузориши ҳамкасбони мо телевизиони Симои Мустақили Якум пешкаши шумо мегардад. дар толори шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мизи мудаввар баргузор гардид. дар мизи мудаввар шӯрои ҷамъиятӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳисоботи 6 моҳаи худро пешниҳод намуданд. раиси шӯрои ҷамъиятӣ оид ба ислоҳоти милитсия дар вилояти суғд, намояндаи созмони амният ва ҳамкории Аврупо ва аъзоёни шӯро иштирок намуданд. ҳадаф аз ташкили чорабинӣ шинос шудан бо фаъолияти шӯрои ҷамъиятӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад. айни ҳол аъзони шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар назди мақомоти милитсия дар назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 17 нафарро дар бар мегирад. дар давраи сипарӣ шуда шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар назди мақомоти милитсия
дар назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои ҷалби шаҳрвандон иттиҳодияи ҷамъиятӣ барои иштирок дар амнисозии сиёсати давлатӣ дар соҳаи пешгирии ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳо баланд бардоштани боварии аҳолӣ ба системаи ҳифзи ҳуқуқ наздик намудани мақомоти милитсия бо аҳолӣ. شورای جمعیتی اوید به مساعدت جامعه شهروندی در تامین ترتیبات جمعیتی در ناحیه باباجان غفورov از سال 2014 اینجانی فعالیت میکند. مقصد اساس شورای جمعیتی پیشگیری نشمانی در بین جوانان و نزدیکی کردن میلیسیا با جامعه است. تا این دم شورا با همکاری میلیسیا لایحه زیادی را برای نزدیک شدن با ساکنان عملی نموده است. волонтерон дар бисёр тренингҳо иштирок менамоем ва дар ҳамин ҷамъиятҳо мо бисёртар бо мардумон суҳбатҳо мегузаронем ва мақсади асосии мо ин пешгирии ҷиноятҳо ба шумор меравад. همچنین در تالار شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر بوستان نیز مشورتی کاری برگزار گردید. صباح جلالова رئیس شورای جمعیتی در شهر بوستان از کارهای به انجام رسانیدن جمعیت معلومات را پیشکش نمود. طبق اطلاعات وی مشورت‌های مذکور در 11 شهر و ناحیه‌های ولایت و نقشه گرفته شده است مرحله به مرحله عملی کرده می‌شود. شورای جمعیتی نقشه چاره‌بینی خود را برای سال 2021 ترتیب داده. با سردار شعبه و رئیس شهر موافقت نموده از روی آن فعالیت نموده ایستاده است. در این دوره 7 ماه سال 2021 سه مراتب جلسه‌های شورای جمعیتی برگزار کرده شده است. از جانب شورا سه مراتب کنفرانس‌ها و سمینارها میز مدور برگزار کرده شده. 5 مراتب باخری و برآمدها از جمله در بنای مرکز تحصیلات لوگی جواد پلاس اوید به فعالیت ناظران منطقوی میلیسیای شعبه‌چه حفظ ترتیباتی جمعیتی شعبه در شهر بوستان با اشتراک 40 نفر در بنای شعبه معرفی شهر بوستان اوید به فعالیت گروهی اپراتیوی پیشگیری حقوق ویرانکنی بین نابالغان و جوانان شعبه وابسته به مکتب‌های شهر بوستان با اشتراک 50 نفر در بنای قصر فرهنگ شهر درباره پیشگیری زورآوری در عائله. شورای جمعیتی اوید به اصلاحات ملی از سال 2013 اینجانی فعالیت می‌کند. آن در 14 شهر و ناحیه‌ها نمایندگی خود را دارد. مقصد تشکیل چهاربینی‌ها تامین ترتیبات جمعیتی، حل سریع وقتی مشکلات ساکنان، همکاری با مقامات ملیسیا و کمک به کار آنها میباشد. дар доираи бозии даври аввал ҷоми олмон бошгоҳи бавария бо дастаи бремер дидор анҷом доданд. Набарди дастаҳо дар варзишгоҳи верзештадион ки майдони хонагии бремер маҳсуб мешавад доир гардид. дар ин вохӯрӣ шогирдони юлиан негалсман рақибро байраҳмона торумор намуданд. 12 голи беҷавобро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намуданд. ҳамлагари камерунии бавария эрик шупо-мотинг дар ин рақобат 4 голро ба нишон расонида покеро ба номаш рақам зад. 8 голи дигари ин бозиро мисиала 2 гол, уорм тилман сане, кризианс сар ва толисо ба ҳадаф расониданд. ҳамин тавр дастаи бавария баъди ин пирӯзии бузург ба марҳилаи баъди он роҳ ёфт. бремер шармандавор аз идомаи бозӣ рақобат маҳрум шуд. дар ин бора сомонаи варзиш тв хабар додааст. тамошобинони азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбори ҳафта. тӯли ин лаҳза бо шумо будам ман Карим Юлдошев. дар фарҷом бо маълумоти обу-ҳавосанҷон шинос шавед. то барномаҳои дигар хайр, тансияту хонаобод бошед. дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳаво шабона 12-17 ва рӯзона 28-33 дараҷа гарм мешавад. пагоҳ дар вилояти суғд ҳаво шабона 20-22 дараҷа ва рӯзона 30-34 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти хатлон ҳаво шабона 18-23 дараҷа ва рӯзона 30-40 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳаво шабона 13-18 дараҷа ва рӯзона 34-39 дараҷа гарм мешавад.